ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Навори имрӯза хела хонаҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навод чӣ хона, чӣ квартира, чӣ рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархи арзон, аз территорияи ноҳияи Қумсанги, территорияи ноҳияи Дангара, территорияи шаҳри Ҳисор, ноҳияи Файзобод, территорияи ноҳияи Вахш, шаҳри Турсунзода, ноҳияи Ёвон, шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Хуҷанд ва территорияи Рӯдакӣ ҳам ҳастад. Айги ҷое ки ман номбар кардам, ай ҳамҷа хона, квартира ва дигари ҳаволӣ ҳастад. ва дӯстони азиз, бозам меги кадоме ки ҳамхари чизои фурӯшӣ дошта бошад, хоҳад ки фурӯш дар рекламада монда, марама шумо метавонед ки сурат ва маълумотча дар рақамҳои 885 12 20 рӯй кунем, мо реклама мекунем. Ва курси имрӯза бошад 111 сомонӣ. Лайкҳоро занед ва мегзарем ба қисми навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозим, яъне ки грузоперевозка Акаи Нозим. Акаи Нозим уже тақрибан уже 12 сол аст ки дар ҳамин кор мақсад ки саҳм доранд, дар ҳамин кор мақсад ки уже опити корӣ доранд, борои шуморо соҳ-саломат бурда мерасонанд. дӯстони азиз, борои шумо агар 800 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон, яъне ки гирифта қабул карда ва ба самти ҷои гуфтагитон мебаранд. Адресшон метро Котельник ва бакиҷо бор доставка мешавад. дӯстони азиз, аввалдареҷа шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, территорияи шаҳри Нав, Ҳисор, Файзобод, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Бухтар, Колхозобод, Қумсангир, Московск, обшим ба вилояти Хатлон, ба ҳамаи шаҳрҳо территорияи Душанбе ва дигари Ҳисор писорам ва тарафҳои Хуҷанд, мисол дигар тарафҳам бурда мерасонанд. Агар ягон ҷойро ки мо номбар накарда бошем, шумо занг занен, бо айхичон маълумотои бештарша гирен. Нархшон ай дигар компаниё фарқ мекунад, нархҳои арзон карда метавонед ки шумо ай номи канали мо гап занед, компания боварӣ грузоперевозка Акаи Нозим марама. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, срочна бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи Дангара, деҳаи Шаҳбури кӯҳна. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагар, дӯстони азиз, ки бо об светчам таъминай. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо об свет, дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, ай 4 тарафаш мегӯяд ҳамсоё мегӯяд зиндагӣ дорам. хоб ремонтош мегӯяд кардагӣ аст, медори фақат зиндагӣ мекунӣ, плюс мегӯяд баняу ҳуҷратхонашам, кухнишам, аловхонашам дӯстони ҳастад, бозе тага хонаи отделниям дорад. об свет, дӯстони азиз, дорад. наздикии мактаб, масҷид, мағоза, медпункт, ҳамин чизо дар наздикиш ҳастад. хона проектҳои навкати проектҳои зур беруша хай бо як рангбор мекунен, айхи хона тайёра мегӯяд, бо нахали хонаи барака ва ошхона, баня, кухниш ҳамаш ҳастад. хона мегӯяд ҷои хуб да, ҳама чи дар наздикиш ҳастад. мақсад мактаб, масҷид, ҳамин чизои лозими асои ҳамина ҳамин чира доштад. ва нақша нигоҳ кунед, 165 сомонӣ нархи арзон мондиян соҳибишон срочно мегӯяд пул дар курай хонара фурӯш намондиян. Нархи хона 165 сомонӣ бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафон исофи рақамҳо кор мекунад, дар рақамҳошон имо WhatsApp доранд. срочно бо муомила марамад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Мафтунқулӣ, дӯстони азиз, тарафи Далина. ноҳияи Қумсанги, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Мафтунқулӣ, тарафи Далина. дӯстони азиз, дар инҷа тақрибан 50 сотиқ замин ҳастад, мақсад ки 2 сета сертификат дорад. агар хоҳен якҷоя мегирен, хоҳен адел фурӯхта мешавад. ҳамагии 50 сотиқ замин, дӯстони азиз, 3 дар хона кардагии тайёр бо ремонтош борои зиндагӣ мешавад. дӯстони азиз, об светчам ҳастад. 2 хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ, 1 хонаш мегӯяд ремонти миёна. дӯстони азиз, хона чӣ хеле гуфтам, ҳуҷҷат дорад, мақсад ки 2 қисмаи ҳуҷҷатош, мақсад 2 сертификат дорад. агар шумо хоҳен аделни, хоҳен якҷоя фурӯхта мешавад. ва дӯстони азиз, мақсад ки ошхона, баня, кухнишам ва ҳуҷҷатошам 100% ҳастад. наздикии мактаб, масҷид, магазин, ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш ҳастад. инчунин ҳуҷҷатош мегӯяд қоидавӣ набо видеои дурӯшам ҳастад.
агар шумо якҷоя гиред нархаш 250 000 сомон, нархи арзон 250 000 сомон аст, бо ягон чи муомила мешавад. Адели ҳам гиред, на ки маслиҳат мешавад. خب این همین رقم‌های تیسلی صاحبشون این رقم‌ها هم کار میکنن، هم در رقم‌هاشون واتساپ هم داره. اگر شما یگان جوش نفهمیده باشین، یگان معلومات ایلاگی خوین، اگر اوید همین خونه انیق فهمیدن، در رقمشون زنگ زنید با شما فهمیده و اصلا که معامله میکنن سراشون مرامت با معلومات چختون گیرین. میگذاریم با سیم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در ناحیه وحش در جامعه رودکی. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, аловхона ҳамашон бар ба бар кардагӣ дорад. гирдихона маҳкам бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. ноҳияи вахш гуфтагӣ аст, ҷамоати мақсад ки ҷамоати рудакӣ бо хайхтон ҳамашон аниқ када мегирин. заминиш майда не, ки хонаҳои фасон кардагӣ 4 дар хона бо ремонт кардагӣ барашда ошхона, баня, кухни, аловхона, ҳоҷатхона ҳама чӣ дорад. خانه میگه دستروش نفروخته میشود با نرخ 390,000 سومانی که باز میگه معامله و سودا دارد. اویدی خانه دوستان از شما اگه معلومات خوین، اگه سوال ایلاگی مرامت در رقم‌های پایین زنگ زنیم معلومات پرش گیریم. و کسانی که هم خیلی خانه های فروش دارد، کوارتیر، زمین، ماشین، یگان تکنیک اون کمپانی، یگان محصول خود که رقم کردن در رقم‌های بالا بوده 20 در رقم ما رقم فروش دا میگذاریم. میگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در شهر تورسون زوده رگار جماعت دهاتی پختابود دهه استقلال. دوستان عزیز 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, кухни ва баняш ҳам хеле дуруст аст ва хона бо ғишти пухтакати омода шудааст достони азиз. خب خانه میگه با خشتی پخته ارگینالی مقصد کیپیچ پخته و اینچونی حجتاش میگه 100% است. گرد و نشده آدمو زندگی دارن، خیلی خانه را شکایت و رنگ بر دیگه کارش موندگی است، فقط خانه کراکا برای پوشوندگی به ریمون. خب میگه سروش نمیفروشن با نرخی 285,000 سومانی نرخی خانه با شخصانی که میخره اگر که معقول شد معامله خوب دارد سون عزیز. شهر تورسون زوده رگار جماعت دهاتی پختابود دهه استقلال. مرامت دیگه معلومات پروژه انیق کداختون گیریم. میگذاریم با پنجم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان، قرار دارد در شهر دوشنبه در دوستی مردم. دو خانگی کوارتیر است که در سه ماشینه قرار دارد، 39 کوادرات متر. دام خودش چند اوشونه اینش نگفتن. کسانی که در کی معقول است با زنگ زنی خیلی پرسین. شهر دوشنبه در دوستی دوستان عزیز مردم گفتگی است صاحبشون. دو خانگی 3 ماشینه 39 کوادرات با سه تامین است، ҳоҷатхона، ошхона، баня, кухни ва ремонтش میگه نو کردگی است دوستان. اینچنین کانسنر و مبلش میگه خطیش میگه میستاد مبل و کانسنر هم دارد، ремонтش نو کردگی بدون زندگی میکنی. دستروش نمیگه فروخته میشود با نرخ 420,000 سومانی نرخ کوارتیر با معامله سودا دارد. اویدی کوارتیر اگه معلومات ایلاگی خون اگه شما فهمیدید رقم‌های پایین زنگ زنید معلوماتش گیرید. میگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان، قرار دارد در ناحیه یوون در دهه فرقت. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 хона кардагӣ аст, ки бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. 5 сотиқ замин 3 дар хона достони азиз бо ремонтҳои замонавӣ. свет ва обуш мега ҳама вақт мегад ҳаст достони азиз. якта кухни зимистона, якта дегдонхонаи ледни ва рӯи ҳавлиш мега стяша кардагӣ обсучама аст. хай ҳама шароитош муҳайё, хай бо дар навор дидесен чӣ хел зур аст. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 300,000 сомонӣ нархи хона аст бо муомила савдо. бо якчанд ҳамон дарахтонам достони азиз доштаем. ин аз суратҳои берун ва суратҳои дурун достони азиз. агар кадоми шумо даки маҳбуб бошад занг зада бо маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки ҳавлии хона маъқулӣ квартира маъқулӣ ки наёфта бошад нарх навое ки ҷоша дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо даркор аст. мо дар видеои оянда гуфтагиашонро пешкаштон мекунем. میگذاریم به هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان، قرار دارد در شهر بختر شهر قربان تپه در لامانوس. خب دوستان عزیز سه خانگی گفتگی هستند صاحبشون نمیدونم دو خانگی سه خانگی کردگان یعنی قدم میگیره اوبشیم سه خانگی نایستاد معلوماتش در سه ماشین قرار دارد 49 کوادرات متر قریب که 50 کوادرات. بوبس و تامین است، ҳоҷатхона، ошхона، баня, кухни, термис ва ремонташ ҳам нағд достони азиз. акал ламанос акадом дома достони азиз ки ҷой шуда бухтон ҳамаша аниқ кардам мегӯяд ростига соҳибшон маълумотҳои пурраша нанависем, фақат ки ламанос нависанд тамом.
خب نرخ کوارتیره همگی 480,000 سومونی است بو معامله دارد. نرخ همین کوارتیره 480 бо муомила доштаем. Оиди квартира буд дӯстони азиз, шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ барои аниқидантон дар рақамҳои поёмда ҳастед. мақсад ки вавилон занг занем маълумоти пурраша гирем. хоҳиш мекунем ки лайкотона занем ба хотири меҳнатҳои мо ҳамин навори моро дар рафиқотон падилташ кунед. чӣ хонае ки дар кор ҳастед нависед, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шоҳаншоҳ дар лаби роҳи шоҳроҳи Кӯлоб Данғара. дӯстони азиз, хоб 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хонача кардагӣ аст. бу 1000 дона дига мегӯяд семблок дорад, ин наша мегӯяд яъне қатиш меистад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳош мегӯяд 100% аст. нархаш ҳамагӣ 60,000 сомонӣ аст. хона хай каробкай, хонаҳои баракай, сохтмонаш нопуррай, болош пӯшондагӣ, фақат ранг бор шикасли корош мондагӣ. нархи хона 60,000. илтимос мега канг кареда мега харидоро мега занг зане беҳуда мега нороҳат накунед, чунки одами коргаре мега фақат илтимос харидори канг карена. ноҳияи Данғара деҳаи Шоҳаншоҳ, дӯстони азиз, лаби шоҳроҳи Данғара Кӯлоб. хоб марҳамат, шахсоне ки мехарен канг каредан харидоро дар рақамҳои поёмда рӯзона фақат занг занед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат наздикии Газпром, сарри роҳ дамегад. дӯстони азиз, ҳама чизаш ҳастад. ду хонага квартира ҳастад ки дар дуюм мушона қарор дорад, 50 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос. дӯстони азиз, бо ҳама чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, документош мега ҳастад, техпаспорт ҳастад. дӯстони азиз, хоб дар дуюм мошина мегӯяд, доми худаш мегӯяд 10 ошона дар дуюмаш қарор доштаем, 50 квадрат. ремонтҳои замонавӣ, ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш ҳастад. пеши Газпром, сари роҳда. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 460,000 сомонӣ. нархи квартира бо арзон мешавад, не ки алиш намешавад. одамое ки мехаранд канг кардан харидоро мегӯяд омода аз пеш бинанд. агар маққултон шуд муомила савдо мегӯяд мекунем. лайкора занед, наворот охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати деҳоти Гуриёт гуфтагӣ ҳастад. истоишон бо хахтон аниқ карда гирем. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як хонача кардагӣ аст. хона бо гӯшт пухта ва дар тирезаҳошам часпондагӣ аст. як тага дӯстони азиз калидорча банияшам ҳастад. хоб боз дӯстон як тага ҳоҷатхона дига дар берун мегӯяд, ваяш дар сурат нест ва 8 сотиқ замин ҷои хонакунӣ бо дорад. нархаш ҳамагӣ 70,000 сомонӣ. бо хакатиқчон муомила мекунем. як дона сурат дошта ҳамира пешкаш кардан, бо мо шумо пешкаш кардан. дӯстони азиз, боқӣ монда маълумотҳои аниқ пурраша аз рақамҳои поёнда занг зан марҳамат гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор пеши поликлиника. се хонага гуфтиянд соҳибшон дар шашум ошона 69 квадрати метр. хайр ремонто десен чихе ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва кондитсионер. нархи квартира 455,000 сомонӣ аст. боз муомила дошта бо нихали чизои мебелии фасонам дошта. дӯстони азиз, хона тайёр пеши поликлиника. дӯстони азиз, ростига маълумотоша хеле соҳибшон кам наистагӣ аст. агар шумурда ки маҳқул ки бошад бо занг занед маълумоти пурраша гирем. ва касоне ки ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон чизи фурӯш дошта бошад барои реклама кардан, мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва дигар сайтҳо. марҳамат, сурат ва маълумотшо дар рақамҳои болобуда 2020 рӯй кунед. мо реклама мекунем. лайк каред, наворот охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Доров. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстони азиз, ки хонаҳош кардагӣ аст. як хона бо мақсад ки як хонаш бо хеле пеш чикати шпанг ва як тага ҳоҷатхонаш кати. ва як хона бигем коробка хел бе чиз. хоб дар наздики дӯстони азиз, мақсад одамо зиндагӣ доранд, мактаб, масҷид, ҳама чи мега дар наздикиш ҳастад. хоб нархаш ҳамагӣ 100,000 сомонӣ аст. бо муомила доштаем. дар рақамошонам WhatsApp дорад. шахсоне ки мегӯяд мехарам дар WhatsAppшон нависа мегӯяд, бо ҳамаша фаҳмода метавонед ва арзонам мекунед дар Файзобод деҳаи Доров. дӯстони азиз, марҳамат, дигар маълумоти пурраша хатон бо гирем. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, 12 микрорайонда. ду хонага квартира ҳастад ки дар 7 мушона қарор дорад. дӯстони азиз,
خب 54 квадрати метр. Духонака дар 7 мошина 54 квадрат бо свои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. Дӯстони азиз, ремонтш мега ремонти беҳтарин замонави пеши мактаби нуҳ. Дӯстони азиз, кондитсионер дорад. Дӯстони азиз, телевизор дорад, дута кондитсионер, дута телевизор, стиральни машина автомат ва дигар чизи лозими, кухни, гарнитур, ҳамин хел чизо ҳаста. Обши хона бо чизи чорашкати. Нархи квартира 425,000 сомонӣ аст. Боз муомила дорад. Барама дигар маълумоту пурраша худтон анихада гирем. мегзарем ба 14 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, пеши фабрика, пеши Ленинград. Азиз, мақсад ки поёни коллеҷ. Духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад. Доми 6 ошона аст ки дар 6 қарор дорад. 45 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. документош мега 100% азиз, бо каунтар арзон мешавад. нархи квартира 250,000 сомонӣ бо муомила саводош дар назди квартира. оиди квартира агон маълумот хоҳед, агон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. чун аз лайк кор азар ин бу навори юзамо то видеои оянда. Худо нигҳбон.